Ассалому алайкум, бинандагони гиромӣ! Бо умеди хушиҳои рӯзгори шумо ба нашри навбатии барномаи футболи Осиё шурӯъ мекунем. Дастаи мунтахаби наврасони то 17-солаи Тоҷикистон мухлисони футболро дар поёни соли равон шоду масрур гардонида, ба бозиҳои ниҳоии Ҷоми Осиё роҳхат гирифт. Футболбозони мо дар бозиҳои интихобии Ҷоми Осиё дар гурӯҳи Ҷ дар се бозӣ дар Сингапур натиҷаи олӣ нишон дода, ҳамаи дастаҳои гурӯҳашонро шикаст доданд ва бар зами ин рекорди бозиҳоро ба худ марбут карданд, ки боиси ифтихори футболи Тоҷикистон аст. Онҳо дар вухӯрии нахустинашон бар дастаи мунтахаби Гуам бо натиҷаи 33-0 ғалаба карданд, ки ин бесобиқа аст. Аз ҳамин ҷо шурӯъ мекунем. Бале, дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба ин бозиҳо тайёрии пухта дид. Бо ташаббуси Федератсияи футболи Тоҷикистон ин даста тамринҳои худро дар хориҷи кишвар ҳам сипарӣ намуд ва якчанд бозиҳои дӯстона ташкил кард. Ва ҳамин буд, ки имрӯз футболбозони мо беҳтар бозӣ карданд. Ва ҳоло ин ҷо футболбозони мо ба задани голҳо шурӯъ мекунанд ва Ҳайдаршоҳ Худойдодов дар дақиқаи дуюм ҳисобро боз кард ва ҳамин тариқ голҳо болои ҳам рафтанд. Аз сабаби он ки вақти зиёди шуморо нагирем ва ин 33 голро нишон надиҳем, ҳамин тавр гуфтанӣ ҳастем, ки дар ин бозӣ Муҳаммад Назриев, ҳоло боз як голи дигарро мебинем, боз Ҳайдаршоҳ Худойдодов ин ҷо тӯбро ба самар мерасонад ва Муҳаммад Назриев 14 тӯбро ба самар расонид, ки ин пай дар пай буд. Ва дӯстони гиромӣ, дар ҳамин баробар Назрулло Ашурализода ҳам шаш тӯб ба самар расонид. Дар қатори онҳое, ки голҳои бештар заданд, Умед Ҷафоев аст, ки се гол ба самар расонид. Инчунин дуголаҳо хеле зиёд буданд: Парвиз Бобоназаров ду гол, Ҳайдаршоҳ Худойдодов, ман аллакай ба шумо гуфтам, ки ду голи дигар. Аз ҳайати эҳтиётӣ ба майдон омад Асадбек Махтумов, ӯ ҳам ду гол зад. Хуб, аз ба қатори якголаҳо Давид Мақсудов, Муҳаммадҷон Мираҳмадов як гол, Абдусамад Меликмуродов як голи дигар ва ниҳоят Мероҷиддин Розиқов як гол ба самар расониданд. Ва дар маҷмӯъ мо ба тӯри дарвозаи дастаи мунтахаби Гуам 33 гол задем. Ин рекорд аст, ин рекорде ҳаст, ки сатҳи футболи моро нишон медиҳад, ки мо чӣ гуна бозӣ мекунем. Ва ин аз голҳои зебои Муҳаммад Назриев аст. Ин лаҳза ӯ таҳти рақами 7 инҷо баромад дорад ва мо дидем, ки чӣ гуна барои дарвозабони дастаи мунтахаби Гуам душвор буд. Ба ғайр аз ин 33 голе, ки буд, боз футболбозони мо имкон доштанд, ки аз ин ҳам бештар гол зананд ва ҳар нав рекорди нав гузоштанд. Ранзел Консалешн Ребуриано, ин дарвозабони дастаи мунтахаби Гуам буд, аз голгирӣ ҳам бисёр ҳам монда ҳам шуд. Бибинед, дигар ҳеҷ қудрате надошт. Аз тарафи дигар, бибинед, интихоби дарвозабон ҳам он қадар хуб набуд, ки бо қади паст дар дарвоза меистод ва ҳамин гуна голҳоро паси ҳам гирифт. Ҳоло боз бори дигар Муҳаммад Назриев, голи ӯро мебинем. Ва ҳаминро ҳам гуфтанӣ ҳастам, ки дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон Марко Риҷини пеш аз ҳама дарвозабонҳо Абубакр Раҳмонқуловро аз Сарҳадчӣ, Анӯшервон Қурбонзодаро аз Душанбе, Саидҷон Шарифзодаро аз Шодмон интихоб карда буд. Дар муҳофизат Мустафо Ҳасанбеков, Аҳмадҷон Шоев, Самиаллоҳ Давлатов, Мубориз Мискиншоев аз Истиқлол ҳама, Садриддин Сатторов, Мероҷиддин Розиқов, Абдусамад Меликмуродов аз Душанбе, нимҳимоятгарон Умед Ҷафоев аз ЦСКАи Россия, Парвиз Бобоназаров, Меҳрубон Одилзода, Рамазон Бахталиев аз Истиқлол, Ҳайдаршоҳ Худойдодов, Зарифзода, Баҳодур Назарзода, Абдулло Иброҳимзода аз Душанбе, Давид Мақсудов аз Моҳир ва ҳамлагарон Муҳаммад Назриев, Истиқлол, Муҳаммадҷон Мираҳмадов, Равшан, Асадбек Махтумов, Назрулло Ашурализода аз Душанбе буданд. Баъди ин ғалаба футболбозони тоҷик бо дастаи мунтахаби Сингапур, мизбони бозиҳои гурӯҳи Ҷ, вориди рақобат шуданд. Дар ин бозӣ ҳам бартарии шогирдони Марко Регини ба чашм расид ва тавонистанд бо натиҷаи 3-1 ғалаба кунанд. Дар даври аввал футболбозони Сингапур аз дастаи Умон, ки аз пурқувваттарин дастаи гурӯҳи Ҷ маҳсуб мешуд, бо ҳисоби 5-0 шикаст хӯрданд. Дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон Назрулло Ашурализода, ки дар бозӣ бо Гуам шаш тӯб зада буд, дурахшид ва ба дарвозаи Сингапур ду тӯб зад. Дастаи мунтахаби Сингапур аз дастаи Умон дар бозии аввалаш бо ҳисоби 5-0 мағлуб шуд ва ҳоло бо Тоҷикистон бозӣ мекунад. Ва тавре мебинем, боз ҳамон Ҳайдаршоҳ Худойдодов аст, ки дар бозии аввал ҳам ҳисобро кушод ва ин ҷо ҳам дар дақиқаи панҷум ҳисобро боз кард. Дар ин ҷо ҳам дар муқобили дастаи Сингапур футболбозони мо хеле ҷолиб бозӣ карданд. Онҳое ки барои такрори ин вохӯриро, ки чӣ гуна бо ҳам мебозанд инҷо ва бисёр якдигарро хуб мефаҳманд. Аз ҷумла ҳоло бибинед, ин Назрулло Ашурализода, ки дар ин бозӣ ҳам беҳамто буд ва баъдан ҳамин бозигар маҳз тавонист, ки инҷо бо ҳамин як расиши хеле зебояш голи дуюмро ба самар расонад. Дақиқаи 62-юм буд ва дар такрор шумо бибинед, футболбозони мо якдигарро хеле хуб мебинанд, хуб мешиносанд, хуб медонанд дар куҷо. Аммо дастаҳое ки ҳоло мо бозӣ мекунем, Сингапур аз ҷумла, 33-0, гуам он ин дастаҳо дастаҳои пурқудрат дар Осиё нестанд. Ва боз мо хати дифои мо, бибинед, ҳамаи бозигаронам дар майдони назди дарвоза ҳастанд ва як тӯбро аллакай аз ҷониби Шафел Ариел бин Шаҳрулнизам аз дарвоза мо мегирем. Ҳисоб тағйир меёбад ва боз як ҳуҷуми дигари футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон муваффақона ҷамъбаст мешавад. Зарбаи кунҷӣ зада мешавад ва инҷо футболбозони мо ба тӯб намерасанд ва аз масофаи дур бори дигар Назрулло Ашурализода дубли худро ба самар мерасонад ва мавқеияти дастаи мунтахаби Тоҷикистонро беҳтар мекунад ва 3-1 аст. Бозӣ ба ростӣ писанди мо омад, аммо дар муқобили дастаи Умон чӣ хел бозӣ мекунанд, пешгӯӣ кардан хеле душвор буд. Мо ба инҳо боварӣ доштем. Бозӣ хеле хуб, бозӣ бисёр ҳам даставӣ аст, асосаш ки якдигарро мефаҳманд, на ин ки ҳар ки худаш гол мезанад, балки даста кӯмак мекунад, ки ба якдигар тӯбро расонад ва ин ҷо ба комёбӣ муваффақ шаванд. Ҳамин гуна дастаи мо метавонад дар бозиҳои оянда, дар бозиҳои ниҳоӣ ҳам худро хуб нишон диҳад, аммо онҷо душвортар мешавад. Вале фикр мекунам, ки роҳбарияти дастаи мунтахаби Тоҷикистон боз бозигарони навро ҷустуҷӯ мекунад ва боз бозигароне ба майдон меоянд, ки ҳамин гуна ҳамаро дар ҳайрат мегузоранд. Ниҳоят бозӣ аз ҳама муҳим барои дастаи мунтахаби Тоҷикистон фаро расид. Ду пешсафи гурӯҳ, Тоҷикистон ва Умон, дар бозии байни ҳамдигарӣ беҳтарин дастаро муайян мекарданд. Дар сурати бохти дастаи мунтахаби Тоҷикистон аз гурӯҳ баромадани он ғайриимкон буд, зеро бо сабаби вазъи ноороми кишвари Лубнон мунтахаби он аз ҳаққи ширкат дар бозиҳои гурӯҳи ҳашт даст кашид ва тибқи низомнома дар маҷмӯъ дар ҳар гурӯҳ натиҷаи ду бозии дастаҳо ба ҳисоб гирифта мешуд ва он ҳам ғалабаи 3-1 дар муқобили Сингапур буду бас. 33 голи задаамон ба дарвозаи Гуам танҳо санаде буду тамом. Хушбахтона, футболбозони мамлакат зебо бозӣ карданду ба кӯмакашон дар охирин фурсат Муҳаммад Назриеви қаҳрамон, ки ба дарвозаи Гуам 14 гол зада буд, вориди майдон шуд. Бале, футболбозони дастаи Умон ҳам имрӯз бо табъи болида ба ин ҷо омаданд. Тавре гуфтам, 18-0 Гуамро шикаст доданд ва барои ҳарду даста натиҷаи мусовӣ қобили қабул буд, зеро ҳарду метавонистанд бемалол, яъне бе ягон душворӣ, бе ягон мушкилӣ ба бозиҳои Ҷоми Осиё, ба финали он бароянд. Вале футболбозони ҳарду даста кӯшиши хеле зиёд карданд. Ин ҷо футбол аст, майдонҳои Осиё аст ва футболбозони дастаи мунтахаби Умон дар аввал ба бартарӣ комёб буданд, вале зарбаҳояшон хато мерафт. Аммо футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон аз чӣ бошад, ки дар ҳайати даста Муҳаммад Назриев хеле дер ба майдон меомад. Дар бозии пешина дақиқаи 84-ум ба майдон омад ва ҳоло бошад, дар дақиқаи 64-ум мураббии мо ӯро ба майдон овард ва дар натиҷа ҳамин бозингар кори худро кард. Ҳоло Муҳаммад Назриев аст, аз байни се нафар бозингарон бо пои чап чунон зарбае зад, ки дарвозабон дар ҳайрат афтид, Али Иброҳим Аҳмад Ал Қувайнӣ, ва ҳисоб боз шуд. Чаро аз аввал ӯ дар ҳайати даста ба майдон наомад, намедонам, вале ӯ мушкилии дастаи мунтахаби Тоҷикистонро ин ҷо ҳаллу фасл кард бо баромаданаш дар дақиқаи 64-ум. Дар дақиқаи 71-ум тӯбро ба самар расонид. Баъд аз ин боз як ҳуҷуми дигар, боз як гузариши зебои Муҳаммад ва боз як голи дигар. Дубли худро ҳам дар ин ҷо ба самар расонид ва нишон дод, ки ӯ нишонзани беҳтарин аст ва метавонад аз аввал ба майдон барояд ва голҳои бисёре ҳам занад. Ба ҳамин тартиб дастаи мунтахаби Умон ҳам дар баробари Гуам 18-0 пирӯз шуду бо нишондоди ғалабааш бар Сингапур 5-0 бо таносуби тӯбҳои 3-0 Ироқро пеш гузашт ва роҳи худро ба бозиҳои ниҳоӣ ҳамвор кард. Ба ҷадвали гурӯҳ таваҷҷӯҳ кунед. Ба бозиҳои гурӯҳи Б мегузарем. Аз ин гурӯҳ танҳо ба дастаи мунтахаби Афғонистон муяссар шуд, ки аз зинаи аввал ба бозиҳои ниҳоӣ роҳ ёбад. Ин дастоварди бузургест барои наврасони кишвари ҳамзабону ҳамфарҳангу ҳамсояи мо. Дар ин гурӯҳ дастаи Филиппин, Бангладеш, Камбодия ва Макао ҳам ба ҳам омаданд. Ҳоло бо пешниҳоди бозии дастаи мунтахаби Афғонистон бо Бангладеш дар бораи натиҷаҳои ин гурӯҳ ҳарф мезанем. Дастаи мунтахаби Афғонистон солҳои охир дар ҷоми Кафа ҳам комёбиҳои беназирро соҳиб шудааст ва мо аз ҳунари футболбозони ҷавони Афғонистон баҳра бурдаем ва ин ҷо ҳам Афғонистон бисёр бозии зебо нишон дод ва бар Филиппин бо ҳисоби 8-0 пирӯзӣ ба даст овард. Инчунин Макаоро бо ҳисоби 9-0 паси сар гузошт. Ҳеҷ кас хуб гумон надошт, ки чунин мешавад, аммо ҳамин тавр ҳам шуд. Аммо дастаҳо, агар дастаи Филиппин бисёр пурқувват бошад, пас бар Макао ҳеҷ нафарро бетараф нагузошт. Аммо бозие, ки ин ҷо бо Камбодия Афғонистон дошт, бо ҳисоби 3-1 анҷом ёфту дар бозии дигар бо Бангладеш, ки ҳоло ин ҷо шумо мебинед, футболбозони дастаи мунтахаби Афғонистон хеле моҳирона дурахшиданд ва голҳоеро заданд, ки бисёр голҳои зебо ҳам буд. Ҳарчанд Бангладеш аввалин шуда дар ин бозӣ тавассути голи Говд Ҳурӣ ҳисобро боз кард, дар дақиқаи 60 футболбозони дастаи мунтахаби Афғонистон ҳамин голи зеборо аз масофаи ниҳоят дур ба самар расониданд, ки онро Сафӣ дар дақиқаи 30 зад ва ҳисобро баробар кард. Дар мавриди дигар Бангладеш боз як бори дигар ҳисобро баробар ҳам кард. Инҷо ҳисоби 2-1 ва ба сафи пеш баромад. Аммо мунтахаби Афғонистон бо ҳамин бозигароне, ки ҳоло дорад, ва инҷо мову шумо ҳоло хоҳем дид, ҳоло ин голи дуюми футболбозони дастаи Бангладеш Говдҳурӣ ва пас аз он Нурӣ дар дақиқаи 62, ҳамин гуна ки ҳоло мебинед, бозии Афғонистон ҳам хеле зебо аст, ҳисобро баробар кард 2-2 ва баъдан дар дақиқаи 69 боз Аҳмадӣ як голи дигарро ба нишон расонид ва дар натиҷа мунтахаби Афғонистон аз ин гурӯҳ ба бозиҳои минбаъда баромаду халос. Дигар дастаҳо бинед, дар дигар дастаҳо панҷ мунтахабҳо панҷ мунтахабӣ иштирок карданд, аммо дар дигар гурӯҳҳои бештар чордастаӣ буданд ва ин ҷо бозиҳои ду даста ба инобат гирифта нашуд. Ин бозӣ дастаҳои Камбодия ва Макао, ки маҳз аз дастаи Афғонистон бо ҳисоби бузург мағлуб шуда буданд. Ин голи пирӯзиовари дастаи мунтахаби Афғонистон дар дақиқаи 69 аз ҷониби Аҳмадӣ ба нишон расонида шуд. Бубинед, бозигаронаш, ҷойгиршавии бозигарон тартиби хеле хуш дошт ва маҳз ҳамин ба онҳо имконият дод, ки дар ин бозӣ пирӯз шаванд ва ба бозиҳои ниҳоӣ бароянд. Акнун Афғонистонро дар бозиҳои ниҳоӣ хуш истиқбол хоҳанд гирифт. Гурӯҳи Сии бозиҳо ду дастаи пурқудрат дошт ва ҳарду тавонистанд ба бозиҳои ниҳоӣ роҳхат гиранд: яке Кореяи Ҷанубӣ ва дигаре Чин. Дастаи мунтахаби Кореяи Ҷанубӣ танҳо бо дастаи мунтахаби Чин бо натиҷаи 2-2 бозиро мусовӣ анҷом дод. Дар дигар бозиҳо ғалаба ба даст овард. Дастаи мунтахаби Чин ҳам ба чунин натиҷа сарфароз гардид. Ба гузориши мо аз ин гурӯҳ таваҷҷӯҳ кунед. Дар гурӯҳи Д дастаи мунтахаби Туркманистон аз Осиёи Марказӣ дар баробари дастаҳои Таиланд, Ҳиндустон ва Бруней қарор гирифт. Бозиҳои ин гурӯҳ дар Таиланд барпо гардиданд. Дар ҳамаи се бозӣ мизбонони мусобиқа ба ғалаба ноил шуда, аз гурӯҳ танҳо ба бозиҳои ниҳоӣ роҳхат гирифтанд. Бо баробари пешниҳоди бозӣ байни дастаҳои мунтахаби Ҳиндустон ва Таиланд муфассал дар бораи ин гурӯҳ маълумот пешниҳод хоҳем кард. Дар гурӯҳи Д ба дар гурӯҳи И дастаи мунтахаби Ӯзбекистон аз ҳама беҳтарин буд. Гурӯҳ ҳам аз дастҳои пурқувват мисли Ироқу Фаластин бо Тайпеи Чин таркиб ёфта буд. Ӯзбекистониҳо бо як ғалаба бар Фаластин бо ҳисоби 3-0 ва бо нишондоди якхелаи 1-0 бо Ироқу Тайпеи Чин соҳиби 9 имтиёз шуда, аз ин гурӯҳ танҳо ба бозиҳои ниҳоӣ роҳ ёфтанд. Бозии охирини дастаи мунтахаби Ӯзбекистон бо Тайпеи Чин дастраси мо гардид. Дар ҳақиқат, дӯстони гиромӣ, аз сифати пасти наворҳо аз шумо маъзарат мехоҳем, зеро ки баъзе наворҳое, ки мо ҳоло пешниҳоди шумо мекунем, бо душворӣ ба даст омаданд ва сифаташон ҳам он қадар баланд нест. Ба ин нигоҳ накарда, ҳоло шумо вохӯрӣ байни дастаҳои мунтахаби Ӯзбекистон ва Тайпеи Чинро мебинед, ки инҷо футболбозони дастаи мунтахаби Ӯзбекистон хуб бозӣ карданд. Аслан дар даври аввал онҳо бо ҳисоби 3-0 бар Фаластин зафар ёфтанд. Дар даври сеюм Ироқро ҳам бо як голи Сарсенбаев мағлуб карданд ва дар муқобили Тайпеи Чин ҳам Шукруллоев як тӯбро дар дақиқаи 61 зад ва бо ҳисоби 1-0 онҳо ғалаба карданд ва ба даври бозиҳои минбаъда баромаданд. Аҷиб он, ки Ироқ ҳам 5-0 Тайпеи Чинро мағлуб кард. Ироқ танҳо аз Ӯзбекистон мағлуб шуд, вале тавонист, ки як бозии дигаре, ки дошт бо дастаи мунтахаби Фаластин, дар он ҷо 4-0 зафар ёбад, вале се имтиёз барои онҳо кофигӣ накард ва футболбозони дастаи мунтахаби Ӯзбекистон аз гурӯҳи И дар танҳоӣ ба бозиҳои оянда роҳхат гирифтанд. Ҳеҷ ягон коршинос ва ё мухлиси футбол пешгӯӣ карда наметавонист, ки дастаи мунтахаби наврасони Қатар ба бозиҳои ниҳоии Ҷоми Осиё роҳхат гирифта наметавонад, аммо чунин шуд. Қатариҳо танҳо аз дастаи мунтахаби Ҷопон, ки дар садри ҷадвал қарор дошт, бо ҳисоби 5-0 шикаст хӯрданд ва ҳамин натиҷаи бузург онҳоро аз роҳи таносуби тӯбҳо ноком кард. Ду голи задаашон ба дарвозаи дастаи мунтахаби Муғулистон камӣ кард. Наворҳои бозии ин гурӯҳ мутаассифона ба дасти мо нарасид. Ҷопон бар Непал 9-2, бар Муғулистон 7-0 ғалаба карда, аз дарвозааш ягон тӯб берун наовард. Қатар бо Непал 5-0 зафар ёфт, аммо натиҷаи дастаи охир лағв шуд. Дар як вохӯрии боқимонда Муғулистон бар Непал 1-0 ғалаба ба даст овард. Дар гурӯҳи Ҷи дастаи мунтахаби Австралия ва Индонезия ҳаққи ширкатро дар бозиҳои ниҳоӣ, ки соли оянда дар Арабистони Саудӣ баргузор мегардад, пайдо карданд. Австралия бар Кувайт 1-0 ва ҷазираҳои Мариани Шимолӣ 19-0, Индонезия бо Кувайт 3-1 ва бо ҷазираҳои Мариани Шимолӣ 10-0 ғалаба карда, бо ҳам 0-0 мусовӣ бозиданд. Дар гурӯҳи Аш ба футболбозони дастаи мунтахаби наврасони Имороти Муттаҳидаи Араб муваффақ гардид, ки дар танҳоӣ аз ин гурӯҳ ба бозиҳои ниҳоӣ роҳхат гиранд. Малайзия ва Лаос аз ин ҳуқуқ маҳрум шуданд. Дастаи чоруми гурӯҳ, Лубнон, ба бозиҳо наомад. Иморотиҳо Малайзияро 2-0 ва Лаосро 5-2 шикаст доданд. Вохӯрӣ байни дастаҳои Малайзия ва Лаос мусовӣ 2-2 ҷамъбаст шуданд. Дӯстони гиромӣ, гурӯҳи Аш аз гурӯҳҳоест, ки низоми бозиҳои интихобии Ҷоми Осиёро дигар кард ва маҳз дар ҳамин гурӯҳ дастаи мунтахаби Лубнон ба бозиҳо наомад. Гуфтем, аз сабаби вазъи сиёсӣ аст, вале ба ҳар нав, агар дар дигар гурӯҳҳо панҷ даста намебуданд, ин ҳеҷ мушкиле надошт, вале дар гурӯҳҳое, ки панҷ даста буданд, боз ҳам душвор гардид. Мо ҳоло ин ҷо бозии байни дастаҳои Лаос ва Амороти Муттаҳидаи Арабро мебинем. Хамис дар дақиқаи 12-ум аз дастаи Иморот ҳисобро боз кард ва баъдан Албурие, ки дар дақиқаи 29-ум голи дуюмро зад, ки ҳоло шумо мебинед, ин голҳо хеле тез зада шуданд. Аммо дастаи мунтахаби Лаос ҳам кӯшиши хеле зиёд кард. Бибинед, ин голи зебое, ки ҳоло ин ҷо мову шумо мебинем, аз ҷониби Паяк. Бибинед, ӯро ҳоло чӣ гӯям, дастгирӣ мекунанд, табрик мегӯям барои ин голи ниҳоят зебои задааш. Ва ин бозингар боз як Кӯшиши дигар ҳам кард пеш аз он ки ин бозигар гол бизанад. Дар ин баробар Армарор ҳам голи сеюми дастаи мунтахаби Аморотро ба самар расонид ва дар дақиқаи 56-ум футболбозони дастаи Лаос ҳуқуқ пайдо карданд, ки як пеналти ҳам зананд. Ҳоло ин лаҳза манзури шумо аст, инҷо иштибоҳ мешавад ва зарбаи пеналти таъин мешавад ва Паяк як бори дигар дубли худро акнун инҷо ба самар мерасонад. Дар маҷмӯъ Амороти Муттаҳидаи Араб бар Малайзия 2-0 зафар ёфт ва бозии Малайзия бо Лаос бо ҳисоби 2-0 ҷамъбаст шуд. Ҳамин тариқ ин бозие, ки ман ба шумо гуфтам, баъдан аз Сувайдӣ ва ҳамчунин бо як автоголи ки ба поён расид. แล้วก็เบียดทิศทางเข้าประตูไปตอนนี้ยูเออีหนีห่างออกไปเป็น5 ประตูต่อ 2แล้วท่านผู้ชม Ниҳоят расидем ба охирин гурӯҳе, ки бо ҳарфи Ай таҳризӣ шудааст. Дар ин гурӯҳ кори футболбозони дастаи мунтахаби Қирғизистон омад накард. Қирғизҳо ҳарчанд дар бозии аввалашон бо мизбони бозиҳо, дастаи мунтахаби Ветнам, мусовӣ бозиданд, аммо аз Яман бо натиҷаи 3-2 мағлуб шуда, ғайриинтизор аз мунтахаби Мянмар низ бо натиҷаи 2-1 ноком шуданд. Дар гурӯҳ бозии дастаи мунтахаби Яман нисбат ба дигарон афзалият дошт. Ҳоло шумо бозии байни дастаҳои мунтахаби Яман ва Қирғизистонро мебинед. Ин бозӣ яке аз бозиҳои зебои ин гурӯҳ, гурӯҳи Ай, ба ҳисоб меравад ва футболбозони дастаи мунтахаби Қирғизистон бозии хуб аввал нишон доданд. Дар аввалин лаҳзаҳо, дар дақиқаи 19-ум, ҳисоб боз шуд ва Канатов дастаи мунтахаби Қирғизистонро ба сафи пеш баровард. Аммо дастаи мунтахаби Яман, ки дар садри гурӯҳ қарор дошт баъди даври аввал ва Мянмарро бо ҳисоби 6-1 шикаст дод, инҷо бозии худро дарёфт ва зарбаи пеналти таъин гардид дар дақиқаи 23-юм ва Алғараш ин тӯби аввалро ба самар расонид. Зарбаи пеналти ҳоло як бори дигар бибинед. Дар ҳақиқат довар хеле наздик буд ва инҷо ба нуқтаи 11 метра таваҷҷӯҳ кард ва Алғараш ҳисобро баробар намуд. Бенҷамин Абраҳам аз кишвари Зеландияи Нав ин бозиро ҳакамӣ кард ва боз як маротибаи дигар футболбозони дастаи мунтахаби Қирғизистон хуб бозӣ карданду ҳисобро тағйир доданд. Ҳоло ин навбат мерасад. Ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, ки Қирғизистон ғайричашмдошт аз Мянмар бо ҳисоби 2-0, 2-1, маъзарат мехоҳам, мағлуб шуд. Ва ҳоло бубинед, қирғизҳо боз як голи дигар мезаданд. Ин ке аст? Дақиқаи 39-ум Қирғизистон ба сафи пеш баромад, вале ҳамаро аз даст дод. Дар дақиқаи 48-уми вохӯрӣ бозиашон ҳарчанд бад набуд, аз ҷониби Абдулфотеҳ голи дуюми баробарӣ зада шуд ва як маротибаи дигар, чун доварро дар ин ҷо ман ба шумо гуфтам, дар дақиқаи 71-ум як пеналти дигар ба дарвозаи дастаи Қирғизистон таъин гардид. Агар қирғизҳо Мянмарро мағлуб мекарданд, шояд имконият пайдо мекарданд, ки бо як имтиёз, бо ин се имтиёзу як имтиёзи доштаашон, бо чор имтиёз ба бозиҳои минбаъда раванд, аммо ин тавр нашуд. Lần này thì anh đánh lừa được thủ thành của Alcaraz. Ở đây đã là như vậy là trọng tài đã nổi còi để khép lại 90 phút trận đấu giữa Cộng hòa Kyrgyz và Ба ҳамин тартиб дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ ба ҳайси мизбон Тоҷикистон, Ҷопон, Ӯзбекистон, Кореяи Ҷанубӣ ва Шимолӣ, Афғонистон, Эрон, Таиланд, Австралия, Имороти Муттаҳидаи Араб, Яман, Чин, Ветнам, Индонезия ва Умон ба даври бозиҳои ниҳоии Ҷоми Осиё, ки аз 3 апрел то 20 апрели соли 2025 дар Арабистони Саудӣ мегузаранд, роҳхат гирифтанд. Дар ҳамин ҷо, дӯстони гиромӣ, нашри навбатии барномаи футболи Осиё ба анҷом мерасад. Боқӣ сеҳатманду пирӯз бошед ва худро эҳтиёт кунед.